учаскаи айни. Центри учаскаи айни. Айни дар давраи Союз бойбово буд. ҳозирам иншоаллоҳ бойбово. Инеро ки мегӯяд? Ане бойбовои калон. Ине магазинои центр. Соат 8 магазино кор карданд. Чанд та магазин. Ине якам магазин чия ина брума. Соати 6, нитакам 6 дар ҳамин ҷаҳ. Айна. Айна бозора бин. Учаскаи айни. Айни колхозобод. Дар давраи Союз дар дунё қанди ман набуд, ҳамин ҷа буд. Қанд дар ҳамин участка буд. Ине мактаб. Мактаб. Такси. Ана ки мерем район. Мо ак район мерем. Ане камтар айниам синемат кили мешавад. Ана учаскаи айни баромадани учаскаи айни. Инҷа мардуми ғармиёанд. Дар учаскаи айни мардуми ғармиё. Мардуми ғарбнишин. Ина ориф ҳамин. Орифаи Бишкент ҳамааш ҳамҷо хона креса айна.